ширкати дорувории софсавдо барои зиёд кардани мӯи сар ё барои зиёд кардани риш ё барои кам кардани вазни худ ё зиёд кардани вазни худ ё барои нест кардани доғҳои сафед аз бадан ба шумо тавсия медиҳад ки ба рақамҳои дар экран буда муроҷиат кунед. Доставка ба ҳама шаҳрҳои Федератсияи Россия ва берун аз Россия дар муддати 2 рӯз карда мешавад. Аз номи юристи ҷей муроҷиат кун, скидкат мекунанд. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали Юристи Ҷей. Имрӯза навори мо оиди як масъала камтар суҳбат гузаронидан ва баъдан ба саволҳои шумо бародарони азиз ҷавоб додан. Масъалае ки мо дар атрофаш каме суҳбат мегзаронем оиди нафароне ки дар Россия рафта соҳиби гражданство шудагиянд, яъне ки новобаста аз миллат, мисол тоҷик, узбек, қирғиз, қазоқ, ана ҳамин миллатҳо вақте ки Россия мераванд дар Федератсияи Россия шаҳрвандии Россияра дастрас мекунанд, яъне соҳиби шаҳрвандии Россия мегарданд ва агар ки оиладор бошанд, ҳукумати Россия тасмим гирифт ки шахсое ки гражданствои Россия дорану дар Россия истиқомат мекунанд ва хонаҳо ипотека гирифтагиянд, ана ҳамин нафарора ёрӣ расонад, яъне ки чӣ хел ёрӣ мерасонад. ҳар нафаре ки дар Россия бо аҳлу оилаш зиндагӣ мекунад ва шаҳрвандии Россияра доранд, хона гирифтагиянд бо тариқи ипотека. Дар ин ҳолат ҳукумати Федератсияи Россия тасмим гирифтааст ки агар яке аз оилаҳо соҳиби фарзанди нав бигарданд, дар ин ҳолат анаму суммаи ипотекаи гирифтагишона давлат пардохт мекунад. Ин қонун пас аз моҳи январи соли 2019 дар амал аст, яъне ки аз моҳи январи соли 2019 ин тараф ҳар нафаре ки соҳиби фарзанд шудагӣ аст дар Россия ва шаҳрвандии Россияра дора, агар ки ипотека дошта боша, гирифтагӣ боша, ягон чи ба ҳукумати Россия муроҷиат мекунад ва дастгириш мекунанд. Яъне ҳамун пардохтпулиеро ки яке аз шумоҳо шавҳар ё ки зан пардохт мекунад, пагашат мекунад ҳамун сумма, ана ҳамун суммара давлат худаш пардохт мекунад, новобаста аз уе ки чанд қадар маблағай, ё ки 10 миллион рубла ё ки 20 миллион рубла, умуман чанд суммеш ки мондагиай, ҳамун сумма давлат дастгирӣ мекунад ва пардохт мекунад. Ногуфта намуна тамошобинони азиз ки ин қонун танҳо дахолат дорад ба шахсое ки шаҳрвандии Россияра доранд ва аз соли 2019 баъд дар уҷа соҳиби фарзанд гаштагиянд. Акнун тамошобинони азиз мегзарем ба қисми хондани комментарияҳо. Душанбе Сити Бохтар нависад: ассалому алайкум акай Сорубон, моҳи декабр парвоз мешавад ё ин ки не, парвозҳои доимӣ кай кушода мешаванд? Тамошобинони азиз, ба хости Худованд ин парвозҳо баста шуданд ва иншааллоҳ ки боз ба хости Худованд аз нав барқарор мешаванд. ҳоло дар бораи моҳи ноябр ё ки моҳи декабр ягон намуд рӯйхат баромадагӣ нестай, аниқам нестай. Фирдавс Файзиев нависад: ман Файзиев Фирдавс, ман як бачаи бемор, ман чӣ хел ба Тоҷикистон равам? Дар ҳолате ки рейсҳои чартерӣ ҳар ду тарафҳо муқаррар мекунанд, розӣ мешаванд, дар ин ҳолат шумо ба посолствои Тоҷикистон дар Москва бояд муроҷиат кунед ва ба ҷумҳурии Тоҷикистон интиқол дода мешаванд. Рамазон Раҷабалӣ нависад: биёед аз шаҳри Сургут равен, бе проблема билет ҳастае бародаро. Тамошобинони азиз, барои комментарияи ҳамин бародар ма гуфтанем ки аз пеши худтон билет харидорӣ накунед, чунки ҳозир шумо ба Сургут ам агар равен, аз уҷа чипта харидорӣ кунед, парвоз муқаррар шудагӣ набоша, чиптаи шумо ба кор намеояд. Шарифмурод Мухторов нависад: салом ака, ҳамин чартери қати ба Россия рафта мешавад ё ин ки не? Албатта мешавад, дар ҳолате ки агар шаҳрвандии Россияра дошта бошӣ ё ки вид на жительство дошта бошӣ, дар ин ҳолат мумкин ки бо тариқи парвозҳои чартерни вориди Россия шавӣ. Бобошер нависад: салом акай Сорумон, фақат дар бораи Россия гап мезанӣ. Мо дар Қазоқистонем, чӣ хел ба ватан баргардем? Камтар маълумот медодем. Пешакӣ раҳмат.
дар бораи аз Қазоқистон ба ҷумҳурии Тоҷикистон мутаассифона ҳоло ягон рейсҳои чартерӣ муқаррар шудагӣ нестай, ба ҳамин хотир ягон ахборот дода наметавонем. ҳар як нафаре ки дар Федератсияи Россия шаҳри Москва қарор доранд ва ба духтури дандон ниёз дошта бошанд, агар ба рақамҳои дар экран буда муроҷиат кунед. И духтури дандон бародари тоҷикай айноми юристиҷаи муроҷиат кун скидкат мекунад. DF нависай: ба фикри муҳоҷиро кам шидесанд, дига баҳона наёфтесай Россия. ҳоли ба қадри муҳоҷирон мерасанд. Ба уд алкаштон чӣ кор мекунед? бародари азиз, мон дуруст қайд кардай аллакай Федератсияи Россия аз нав даъват кардесай мигрантҳоро ки вориди Россия шаванд ва кору фаъолияти худшона идома битиҳанд ва мо як мавзӯи махсус дар ин бора кардагием. Дар омада як 2 ё ки 3 видео пештараи моро тамошо кунед. Номи видео ҳамие ки патентам аз байн мебаранд. Дар омада ҳамин видеоро тамошо кунед, мо ҳамаша дар уҷа гуфтагием. Бародар Саид Абронов нависай: бародар, ман ба рафиқам рӯзи 1 ноябр билет гирифтем ва рӯзи парвози мо 12 ноябр мебошад. Мо метавонем ба ватан парвоз карда. Аз кадом ширкат харидорӣ кардем ки ба роҳ мондагӣ ба фурӯши чиптаҳо, зеро ки ҳоло ягон парвоз ба ҷумҳурии Тоҷикистон муқаррар шудагӣ нестай дар рӯзи 12 ноябр ва дар ин бора ман ягон маълумот надорам. Рустам Саторов нависай: ҳоло ба воситаи Дубай рейсҳо вуҷуд дорад ё ин ки не? Албатта аз Тоҷикистон ба Дубай рейсҳо кушода аст ва шаҳрвандое ки мақсад аз Россия дар Тоҷикистон дармондагиянд метавонанд бе ягон монеа аз Тоҷикистон ба Дубай раванд ва баъд аз Дубай ба Россия дохил шаванд. Ков нависай: бародар, барои чӣ калимаҳои Русия истифода мебарӣ? Бародари азиз, ба хотире ки агар ҳозир ма барномаҳома тавассути китобӣ пеш бубарам, боварӣ дорам ки 80-90% тамошобино баъзе калимаҳоро дарк намекунанд ки чӣ маъно дорад. Ба ҳамун хотир ин шабакаи YouTube, шабакаи озодай фикр мекунам ки бо лаҳҷаи кӯчагӣ гап задан хубтаре, чунки ҳама мефаҳмад дар бораи чӣ гап задастем. Мақсуд Қаҳоров нависай: ин касалӣ фақат ба Тоҷикистон тааллуқ доштааст? Бародарони азиз, шумо як чиза нодуруст мефаҳмед. Танҳо ба Тоҷикистон тааллуқ надорад, балки дар тамоми дунё ин кор рафтестай ва хитонам баъзет ҳар рӯз мумкин мисли ма бидурен новости бихонен, хабарҳоро интересоват кунен. Тамоми рӯи дунё ба ин мушкилӣ дучор шудагиай ва ягон давлат фикр мекунам ғайри Дубай, дигар ягон давлат ба ҳама ҷо сарҳадҳои худша ё ки парвозҳои худша мунтазам кардагӣ нестай. Ҳар давлате ки парвозҳоша кушодагӣ боша, бародарони азиз, максимум ба 5-6 давлат кушодагӣ. Обши ҳамаи ҷо кушодагӣ нест. даже ҳозир давлатҳое ҳастае ки аз сари нав маҳдудиятҳо дар кишварҳои худшон ҷорӣ кардастанд, аз сари нав сарҳадҳо, мағозаҳо, кафеҳо, дигар ҷойҳои худшона маҳкам кардастанд. Дар дохили ҷумҳурии Тоҷикистон ҳатто низ дар шаҳри Хуҷанд аллакай ҳама клубу дискотекаҳоро маҳкам карданд ва гузаронидани туя низ назорат кардастанд ки дар доираи оила гузаронда шавад, одами бисёр дар туй иштирок накунад. ин чиз дар ҳама давлатҳо ба чашм мераса. Бародар Федя Ваҳдат нависай: салом алейкум ака, аз шумо хоҳиш мекунем барои конкурс гапи мардума огоҳӣ кунем. Мо бозӣ кардем дар ширкати мебел, баъд мошин биридем, надо дурӯғ бидай, мошини Мерседес Гелик биридем, телефономона 4 мондаг. Аз шумо хоҳиш мекунам ҳамира гап занем. мутобиқи қонунгузорӣ моддаи 247 кодекси ҷиноятӣ дар ҳамин бора омадагия, яъне моддаи 247 дар бораи мошенникӣ, қаллобӣ, ҳар нафаре ки ба воситаи боварӣ пул ба даст меёрад. мисоли гап мегирем. бародарони азиз, ма дар каналам тасмим гирифтагӣ нестам конкурс кунам, ҳамин чиза хато нафаҳмед. мисол мегирем, агар ҳозир ма бигӯм ки ма конкурс мекунам ва суистифода аз аудиторияи худам кунам, мардум барое ки мара аудиторияи худам бовар мекунанд, ма фиребшон кунам, пулшона бигираму мақсад мошин натиҳам ё ки приз намонам, сума бихӯрам бигардам. ана ҳамин кирдори ма дар қонунгузорӣ дар моддаи 247 таврӣ мегира. ба ҳамин хотир ҳар касе ки ҳамин амалора ба анҷом мерасона, аз шумо хоҳиш мекунам ки муроҷиат кунед ба ҷавобгарии ҷиноятӣ бикашанд ҳамон нафарора. ва як бори дига такрор мекунам бародарони азиз ки ма ин чиза мисол овардам. тамошобинони азиз, инак барномамона ба анҷом мерасонем. саволҳои шуморо интизорам. дар Инстаграм ё ки поёни ҳамин видео саволотона бинависен ва дар канали юристиҷаи обуна шидана фаромӯш намекунем. худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.